осорхона бахши хеле муҳими ҳофизаи таърихии инсоният мебошад. махсусан халқҳои мутамаддин барои ҳифзи ёдгориҳои безаволи гузаштагони худ ва осори моддиву ғайримоддӣ ба меросмонда тадбирҳои зарури андешиданд. дар давоми 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари талошҳои пайваста ба хотири рушди мунтазами иқтисодиёт ва зина ба зина баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, ҳамчунин барои рушди илму фарҳанг ва маънавиёт кӯшишҳои назаррас намуданд. ифтитоҳи бинои осорхонаи миллии тоҷикистон низ яке аз падидаҳои бузурги фарҳангӣ ва саҳифаи тоза дар ҳифзи хотираи таърихии халқ, тарбияи завқи зебоишиносӣ ва ҳисси ифтихори миллӣ мебошад. таъсиси осорхона ки рамзи пайвандгари дирӯзу имрӯзу фардо ва баёнгари арзишҳои волои маънавии мардуми тоҷик мебошанд, дар раванди ташаккули миллати мо низ ба ҳукми анъана даромадааст. осорхонаи миллии мо низ тибқи меъёрҳои муосир бино гардида бо маҷмӯаи бошукӯҳ ва назарабои қасри миллат, парчам, нишони давлатӣ, китобхонаи миллӣ, муҷассамаҳои исмоили сомонӣ ва рӯдакӣ омезиш ёфта ҳусни пойтахт ва ин майдони бузургро боз ҳам зеботар мегардонанд. хушбахтона бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзаи миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар баробари дигар соҳаҳо фаъолияти осорхонавӣ низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле рушд намуда истодааст. хусусан мо мебинем ки бунёди осорхонаҳо дар замони соҳибистиқлолӣ бисёрам бомаром идома дорад ва бештар раванди таъсиси осорхонаҳо дар даврони истиқлолият бисёрам ҷараён ва равнақи тоза касб намудааст ки мо ҳамасола шоҳиди ифтитоҳи осорхонаҳои гуногун ва биноҳои замонавӣ барои фаъолияти осорхонавӣ дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ҳастем. аз ҷумла яке аз дастовардҳои хеле муҳими фарҳангии миллати тоҷик ин таъсиси осорхонаи миллии Тоҷикистон мебошад ки дар заминаи осорхонаи ба номи Камолиддин Беҳзод таъсис ёфт ва аз ҷумла мехоҳам ёдовар шавам ки осорхонаи миллии Тоҷикистон санаи 27 июли соли 2011 таъсис меёбад ва соли 2013 дар арафаи Наврӯз дари худро барои қабули тамошобинон боз мекунад ва ин бинои зебову муҷаҳҳаз ба фаъолияти осорхонавӣ санаи 20 марти соли 2013 бо иштироки бевоситаи пешвои муъаззаи миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба фаъолият оғоз намуд ва дари худро барои қабули тамошобинон боз намуд. осорхона аз зербино ва 3 ошёна иборат буда масоҳати умумияш зиёда аз 14 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. намоиши осори таърихӣ дар 22 толор аз ҷумла 2 толори мудаввар сурат мегирад. инчунин осорхона дорои толор барои 300 ҷои нишаст, 5 маҳзани нигоҳдории ёдгориҳои таърихӣ, 12 ҳуҷра барои озмоишгоҳ ва тармиму барқарорсозии ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ мебошад. дар толорҳои он ёдгориҳо аз даврони антиқаи халқи тоҷик то замони муосир ба намоиш гузошта шуданд ки дар баланд бардоштани сатҳи маънавиёти ҷомеа ва ифтихори миллии мардуми мо нақши муҳиме мегузоранд. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2 осорхонаи миллӣ, осорхонаи миллии Тоҷикистон ва осорхонаи миллии бостоншиносӣ фаъолият мекунад ки ҳамарӯза шумораи зиёди тамошобинони дохилию хориҷӣ аз экспозисияи ин осорхонаҳо боздид ба амал меоранд ва доир ба таърихи пурифтихори халқи тоҷик иттилои фаровон мегиранд. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои тамошобинон 4 шӯъбаи экспозитсионӣ хизмат мекунад, фаъолият мекунад. ин шӯъбаи табиат, шӯъбаи таърихи Богостон ва асрҳои миёна, шӯъбаи таърихи нав ва навтарин ва шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ. яъне тавассути 22 толор ёдгориҳои гуногуни таърихӣ, дастовардҳои миллати тоҷик шурӯъ аз замони қадим, аз ҷамъияти ибтидоӣ то дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ дар ин шӯъбаҳо ба таври осорхонавӣ пешниҳод шуданд, инъикос гардиданд ки дар маҷмӯъ тавассути 22 толор ин давраҳои гуногуни таърихӣ, ин табиати зебои Тоҷикистон тавассути ашёҳои гуногуни таърихӣ инъикоси худро ёфтаанд.
яъне дар маҷмӯъ бинои осорхонаи миллии тоҷикистон 24 000 метри квадратиро ташкил медиҳад, ки 15 000 метри квадратии он барои экспозитсия, барои намоиш ва барои тамошои тамошобинон пешниҳод гардидааст. осорхона аз лиҳози меъморӣ намунаи барҷастаи пайванди асрҳо, омезиши услубҳои классикӣ ва муосир буда бо истифодаи технологияҳои пешрафтаи муҳандисиву бинокорӣ бунёд гардидааст ва иқдоми усулан тозае дар санъати меъмории кишвари мо ба шумор меравад. имрӯз осорхонаи миллӣ яке аз иншоотҳои бузурги фарҳангии даврони соҳиби истиқлолӣ ба ҳисоб рафта, мардумро албатта даъват менамоям, ки аз осорхонаи миллӣ дидан намоянд, зеро ки як бинои хеле хеле бошукӯҳ барои осорхона пешбинӣ карда шуд ва имрӯз тамошобинон аз тамоми ҷаҳон меоянд ва бо таърихи бисёр ҳазорсола, бо таърихи бо тамаддуни миллати тоҷик, бо фарҳанги миллати тоҷик, бо намунаҳои ҳунарҳои мардумии миллати тоҷик аз наздик шинос мешаванд ва албатта ин паҳлӯҳои гуногун ба онҳо хеле ҷолиб мебошанд. ва кӯшиш менамоям, ки имрӯз теъдоди тамошобинон низ дар осорхонаи миллӣ зиёду дучанд шаванд. албатта тамошобинони дохилӣ низ хеле шумораи онҳо бисёр мебошад ва албатта мо мардумро барои боз ҳам шиносоӣ бо таърих, сараввал бо табиати бииштосо, маъмунгоҳҳову албатта флора ва фауна, олами растаниҳову набототи тоҷикистон, сангҳои қиматбаҳо ва ним қиматбаҳои тоҷикистон, хусусан бо таърихи бисёр ҳазорсола, бо намунаҳои бозёфтҳои бостоншиносӣ, ки албатта намунаҳои беназири онҳо, нодири онҳо дар осорхонаи миллӣ хеле зиёд мебошанд. инчунин бо офаридаҳои шоҳкориҳои мусаввирон, албатта ҳунармандони чи қадима ва чи муосири миллати тоҷик, ки дар шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ дар он ҷо ба намоиш гузошта шуданд. барои тамошои ин навъи ҳунар низ мардумро даъват мекунем. дар толорҳои осорхона бозёфтҳои нодири тарихии кӯҳани халқи тоҷик аз асри санг то давраи сайри ислом ва аз асри даҳ то давраи соҳибистиқлолии тоҷикистон гирд оварда шудаанд. дар толори мудаввари ошонаи аввал яке аз ёдгориҳои машҳуру камназири тоҷикистон муҷассамаи буддо ба намоиш гузошта шудааст, ки аҳли илму ҷаҳон ба ин ёдгории таърихӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. чунин ёдгориҳои пурарзише, ки ба маърази диққати тамошобинон гузошта мешаванд, дар осорхона кам нестанд. масалан, ҳанӯз соли 1925 донишманди маъруф Михаил Андреев дар деҳаи искодари Фалғар дар ҷаҳон бузургтарин меҳроби чӯбинро пайдо намуд ва он баъдтар ба осорхона оварда шуд. меҳроби мазкур намунаи олии санъати кандакорӣ болои чӯб дар аҳди сомониён мебошад. фаромӯш набояд кард, ки пешрафти устувори миллат ва ҷомеа дар ҷаҳони муосир қабл аз ҳама ба ифтихори баланди милливу ватандорӣ, худшиносиву худогоҳии афроди он ва садоқату муҳаббати фарзандонаш ба ин сарзамини аҷдодӣ вобаста мебошад. пеш аз ҳама баланд бардоштани ғурури миллӣ дар замири наврасону ҷавонон тавассути огоҳӣ пайдо кардани онҳо аз таърихи пурғановати миллати худ ва сайре намудан ба гузаштаи таърихии халқамон дар осорхонаҳо сарчашма мегирад, ки дар оянда онҳоро чун фарзандони асили ин марзубум ба воя мерасонад. кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон ҳама рӯза дар даромадгоҳи осорхонаи миллии тоҷикистон барои хизматрасонӣ ба меҳмонон ба табақаҳои гуногун ҳозир ҳастанд, омода ҳастанд ва вобаста ба қишрҳои гуногуни ҷомеа ба насли наврас экскурсоводҳо экскурсия барои насли наврас ташкил мекунанд. ба барои меҳмонҳои хориҷӣ махс экскурсияҳое, ки барои сатҳи меҳмони хориҷӣ вобаста шудааст, яъне муайян шудааст, ба ишон баргузор карда мешавад. яъне вобаста ба табақаҳои гуногуни ҷамъият низ экскурсияҳо баргузор карда мешаванд, ки ҳар як экскурсия албатта ташкил карда мешавад. экскурсияҳо аз ҷиҳати фаъолияти осорхонавӣ ин муайян шудааст, ки барои насли наврас чӣ гуна экскурсия баргузор намуд, чӣ гуна он насли наврасро барои тамошои осорхона қабул намуд ва кадом маълумотро ба ишон пешниҳод намуд, ки то дар зеҳни ишон таъсир гузор бошад ва тештар нақш бахшад. ва барои меҳмони хориҷӣ низ ҳамин гуна меъёрҳо муайян шудааст, ки ин меъёрҳо аз ҷониби роҳбаландони осорхонаи миллии тоҷикистон
ҳама вақт риоя карда мешаванд. ҳамарӯза меҳмонони зиёде аз дохилу хориҷи кишвар ба осорхона омада аз он назар мекунанд ва бисёр ҳам хушҳол ҳастанд ки имрӯз ба осорхона омада аз таърихи миллати тоҷик аз наздик шинос мешаванд. خیلی خوب است که عین حال ما از تاریخی ملت تاجیک دیدن می‌نماییم. جای دادن تاریخی ملت تاجیک در این مکان خیلی خوب است. با تماشای این مکان ما می‌توانیم دایر به تاریخ تاجیکستان خوبتر و بهتر معلومات گیریم. برای آینده در اینجا بودن من دانستن این معلومات ها خیلی هم مفید است. درباره سیاحت امروزه خود در این مکان میتوانم بگویم که بهره خوبی برداشتم. Салам, всем здравствуйте. Меня зовут Гавриэль, я студентка. Приехала сюда, в Таджикистан, с целью изучать персидский. Я здесь где-то месяц, но раньше сюда приехала просто друзей посетить год назад. И столько изменилось с тех пор, как я здесь была, все ярко становилось. Меня так сладко и тепло приняли, что хочется постоянно приезжать в Таджикистан, в любимую страну. Здесь мне очень понравилось. Люди гостеприимные. Сюда в музей пришла сегодня сестру показать. Все. Она тоже приехала в гости. Мне очень нравится музей. Здесь мне припомнилось там зал, где показывались все эти картины с кино. Я очень люблю таджикское кино и советское. Все очень ярко и красиво. имрӯз осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон яке аз осорхонаҳои беҳтарин дар осиёи марказӣ умуман дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад, ки теъдоди меҳмонони хориҷӣ, меҳмонони расмӣ рӯз то рӯз албатта зиёд шуда истодааст, боиси сарфарозӣ ва ифтихор мебошад. ва албатта ҳайати кормандони осорхонаи миллӣ боз ҳам кӯшиш менамоем, ки чунин шумораи меҳмонони на танҳо дохилӣ ва хориҷӣ, инчунин шумораи меҳмонони расмӣ низ боз ҳам дучанду зиёд шаванд. дар осорхонаи миллии тоҷикистон барои тамошобинон 4 шӯъбаи экспозитсионӣ аз ҷумла шӯъбаи табиат, шӯъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна, шӯъбаи таърихи нав ва навтарин, шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ фаъолият менамоянд. шӯъбаи табиат дар зербинои осорхона ҷойгир буда дар он тамошобинон оид ба олами растаниҳо, иқлим, ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда, мамнуъгоҳҳо ва парваришгоҳҳои ҷумҳурии тоҷикистон маълумот мегиранд. дар осорхонаи миллии тоҷикистон дар зербино шӯъбаи табиат хомат афрохтааст амал мекунад, ки дар ин шӯъба доир ба табиати тоҷикистон, доир ба ҳайвоноту наботот, доир ба парваришгоҳҳо, доир ба мамнуъгоҳҳои табиии ҷумҳурии тоҷикистон, ки дар даврони истиқлолият ва чи дар замони шӯравӣ онҳо ҳамчун мамнуъгоҳ эълон шуданд ва ҳифз мешаванд. иттилои фаровон пешниҳод шудааст ва ҳамзамон дар шӯъбаи табиати осорхонаи миллии тоҷикистон толори геология амал мекунад, ки дар ин толор ҳама он канданиҳо ва ҳама он сангҳои қиматбаҳои тоҷикистон, ки албатта дар сатҳи байналмилалӣ бисёрам эътироф шуданд ва тоҷикистон ки доро дар тоҷикистон ки бо он геологияи бои худ масалан маъруф аст, ин намунаи сангҳои қиматбоҳои тоҷикистон дар ин толор пешниҳоди тамошобинон гардонида шудааст. ва ҳамзамон вобаста ба ташаббуси панҷуми ҷумҳурии тоҷикистон доир ба ҳифзи пиряхҳо дар осорхонаи миллии тоҷикистон соли гузашта толори алоҳидаи ифтитоҳ гардид, ки дар ин толор ташаббуси панҷуми кишвар инъикоси худро ёфтааст ва тавассути аёният дар ин толор тавассути бадеият ин мавзӯъ инъикос шудааст, ки бештар барои тамошобинон диққатҷалбкунанда мебошад.
бояд гуфт ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 14 декабри соли 2022 дар иҷросияи 77-мин маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март соли байналмилалии пиряхҳо эълон карда шуд. вобаста ба ин 28 сентябри соли 2023 дар роҳрави зербинои осорхонаи миллӣ толори алоҳидаи экспозитсионӣ бо номи ташаббусҳои ҷаҳонии ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи об ва ҳифзи пиряхҳо созмон дода шуд. яке аз мушкилотҳои глобалӣ ки имрӯз ҷаҳони муосирро ба ташвиш овардааст ин обшавии пиряхҳо мебошанд. 3 марти соли 2021 ҳангоми суханронӣ дар ҷаласаи сатҳи баланд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки обшавии пиряхҳо метавонад барои ҷомеаи ҷаҳонӣ нақши ногуворе дошта бошад. бо ин назардошт пешниҳод намуданд ки соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии пиряхҳо эълон карда шавад. ин пешниҳод ин ташаббус 22 декабри соли 2022 бо ҷонибдории 153 кишвари ҷаҳон ва созмони милали муттаҳид пазируфта шуд ва соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, 21 март рӯзи умумии ҷаҳонии пиряхҳо ва ҳамзамон дар ин ҷаласа хазинаи байналмилалии пиряхҳо таъсис дода шуд. осорхонаи миллӣ вобаста ба ин ташаббус тасмим гирифтанд ки толори доимамалкунанда таҳти унвони ташаббусҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оиди обу пиряхҳо таъсис доданд. шӯъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна яке аз шӯъбаҳои калонтарини осорхонаи миллии тоҷикистон ба шумор рафта дар ошонаи якум ва дуюми осорхона ҷойгир аст. дар ошонаи якум намоиши шӯъба аз харитаи ёдгориҳои таърихии тоҷикистон оғоз меёбад. ҳамзамон ёдгориҳои толорҳои намоиши ин ошёна оид ба бозёфтҳои мансуби асри санг дар тоҷикистон, деҳшаҳри саразм, фарҳанги зардуштӣ ва императорони хахоманишиниҳо маълумот медиҳанд. 15 апрели соли 2023 дар осорхонаи миллии тоҷикистон иммунитасияи ёдгориҳои тахти сангин ифтитоҳ гардид. ёдовар шудан ба маврид аст ки тахти сангин ёдгории арзишманде аст ки ба давраҳои хахоманишиниҳо, мақдуниҳо ва кӯшониён тааллуқ дошта бозёфтҳои нодири он ба номи хазинаи амударё то имрӯз мавриди омӯзишу таҳқиқи олимони ҷаҳон қарор доранд. ёдгории мазкур дар даврони истиқлоли давлатӣ барои ворид гардидан ба феҳристи мероси фарҳангии ҷаҳонии ЮНЕСКО пешниҳод гардида моҳи ноябри соли 2021 номинатсияи Тоҷикистон оид ба 2500-солагии шаҳраки қадимаи тахти сангин ба феҳристи ҷашнвораҳои ЮНЕСКО барои таҷлил дар солҳои 2022-2023 ворид карда шуд. албатта муддати чанде шуд ки имрӯз дар шӯъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна яке аз толорҳои барҷаста фаъолият мекунад ки толори мазкур бахша шудааст ба ёдгории бузурги миллати тоҷик бо номи тахти сангин. тахти сангин ёдгории даврони пурифтихори тамаддуни миллати тоҷик ба ҳисоб рафта давраҳои ҳахоманишинӣ юнону бохтар ва кушонiyonро дар бар мегирад ки ёдгории мазкур тахти сангин дар қисмати ҷануби тоҷикистон дар ноҳияи хободиён қарор дорад ва масоҳати умумии ин ёдгорӣ зиёда аз 80 гектарро ташкил медиҳад ва албатта коҳишҳои бостоншиносӣ дар ин ёдгорӣ муддати тӯлонӣ гузаронида шудааст ва имрӯз низ дар ин мавзеи таърихии барҷаста коҳишҳои бостоншиносӣ саросар гузаронида мешаванд. имрӯз бояд қайд намуд ки дар муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ толори махсусе ифтитоҳ гардидааст ки ин толор таҷассумгар ва инъикосгари ин ёдгории бузург мебошад ва толор ва ифтитоҳи он бахшида шудааст ба 2500-солагии ҷашнворагӣ, яъне ки қайди ҷашни ёдгории мазкур ки ин ҷашнвора ба феҳристи ҷашнвораҳои умумии ҷаҳони ЮНЕСКО ворид карда шудааст. бояд гуфт ки дар дохили толори мазкур инчунин дар шакли барҷаста
экспонатҳо нигораҳо бозёфтҳои ҷолиби таърихие ки аз ин ёдгорӣ баромаданд, яъне ки ба намоиш гузошта шуданд ва ба таври барҷаста инъикос гаштанд ва албатта дар дохили ин толори мазкур низ намунаҳои аслии бозёфтҳои ҷолиб аз ин ёдгорӣ бозёфт шуда низ ба маърази тамошо гузошта шуданд ки ёдгории мазкур ҳамарӯза диққати зиёда аз ҳазорон тамошобинони ватанӣ ва хориҷиро ба худ ҷалб намудааст. ошонаи дуюми осорхона бо ёдгориҳои маҳфузмондаи замони Сомониён шурӯъ мешавад ки дар толори намоишӣ мансуби ин давр ёдгориҳои аз қабили ҳулбук ёфтшуда, намунаҳои сафолгарии мунаққашу катибадорони асри даҳ, қадимтарин меҳроби чӯбин дар ҷаҳон аз искодар, кандакории болои чӯби болооби зарафшон, намунаи матопораҳо аз бозордара, лавозимоти ҳарбии асрҳои 11 ва 16, кошиҳо ва намунаҳои хушнависии аҷдодони тоҷикон дар санг, зарфҳои мисӣ ва коғаз ба тамошобинон пешниҳод мешаванд. ва дар ошонаи дуюми осорхонаи миллии Тоҷикистон бошад, ана толорҳои намоишии шӯъбаи тарихи Бостон ва асрҳои миёна идома меёбанд. Дар толори аввали ошонаи дуюм яке аз давраҳои бисёр муҳими таъриху фарҳанги миллати тоҷик замони Сомониён инъикоси худро ёфтааст ки албатта ин давра бисёр давраи муҳим дар таърихи миллати тоҷик мебошад. Агар оғози ташаккулёбии халқи тоҷик ба замони кушониён рост ояд, маҳз анҷоми ташаккулёбии халқи тоҷик ба давраи Сомониён рост меояд ки дар ин давра миллати тоҷик бисёр ва яке аз халқиятҳои бузурги кураи замин табдил ёфта буд ва бисёр дастовардҳои муҳими фарҳангиву таърихӣ маҳз дар ҳамин давраи таърихӣ барои мо дастёб шуда буданд ки албатта ёдгориҳои замони Сомониён хеле зиёд ҳастанд. Дар осорхона дар толори мазкур мо ин дастовардҳои миллати тоҷикро дар ин давраи таърихӣ ба таври осорхонавӣ бо пешниҳоди ёдгориҳои гуногун аз ёдгории бисёр машҳури Тоҷикистон, ёдгории ҳулбук ва ҳамзамон меҳроби искодар ки яке аз дастовардҳои муҳими кашф гардида ва яке аз ёдгориҳои муҳими осорхонавӣ ба ҳисоб меравад. Ин пешниҳод шудааст ки бисёр меҳроби искодар аҳамияти бузурги ҷаҳонӣ низ дорад ки дар он масалан катибаҳои гуногун, нақшҳои гуногун, омӯзиши фарҳангҳо бар аъло намоён аст ва яке аз экспонатҳо ва яке аз нигораҳои муҳими осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва мансуб ба замони Сомониён аст. Дар ин толор пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст. ҳамзамон дастовардҳои илму фарҳанг ва дигар ёдгориҳое ки аз ҳудуди Тоҷикистон кашф шуданд ва мансуб ба замони Сомониён ҳастанд, дар ин толори васеъ ба намоиш гузошта шуданд ва ҳар як роҳбалад доир ба ин давраи тиллоии халқи тоҷик, доир ба давлатдории Сомониён, доир ба дастовардҳояшон тавассути ашёи осорхонавӣ, тавассути ин нигораҳо ба бинанда маълумоти муфассал пешниҳод менамояд. толорҳои намоишии шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ дар ошонаи сеюми осорхона воқеъ буда оид ба жанрҳои гуногуни ин намуди санъат чун портрет, пейзаж, натюрморт, триптих, ҳайкалтарошӣ, санъати амалии ороишӣ ба тамошобинон маълумот медиҳанд. намоишгоҳи шӯъба аз маҳсулоти эҷодии мусаввирони солҳои 1930 асри 20 оғоз шуда, давра ба давра рушди ин намуди ҳунарро дар Тоҷикистон инъикос менамояд. дар ошонаи сеюми осорхонаи миллии Тоҷикистон бошад, шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ фаъолият мекунад ки тавассути жанрҳои гуногуни санъати тасвирӣ ва ҳамзамон ҳайкалтарошӣ дастовардҳои миллати тоҷик вобаста ба ин намуди санъат пешниҳод шудааст ки мусаввараҳое ки дар ошонаи мазкур ба тамошобинон пешниҳод шудааст шуруъ аз солҳои 30 асри 20 то замони соҳибистиқлолиро дар бар мегиранд ки тавассути эҷодиёти рассомон дастовардҳои миллати тоҷик дар давраҳои гуногуни таърихӣ инъикос гардидаанд. хоса дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои муаррифии таъриху фарҳанги миллати тоҷик ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ шӯъбаи алоҳидае амал мекунад ки ин шӯъба шӯъбаи оммавӣ экскурсионӣ ном дорад ва дар ин шӯъба ҷавонони бисёрам фаъолу забондон ба фаъолият ҷалб шуданд ки онҳо бо забонҳои гуногуни олам аз қабили русӣ, англисӣ, забони арабӣ, хитоӣ, забони ҳиндуӣ, забони хитоӣ, забони фаронсавӣ
таъриху фарҳанги миллати тоҷикро ба меҳмонон ба сайёҳони хориҷӣ муаррифӣ мекунанд ки албатта муаррифӣ намудани таърихи миллати тоҷик бо забонҳои гуногун ин албатта бисёрам барои он хориҷиҳое ки ба тамошои осорхона меянд бисёрам форам аст ва бисёрам боз назаррас мебошад. дар осорхонаи миллии тоҷикистон толори махсуси тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон амал менамояд ки дар он ҳадияҳои ба президенти тоҷикистон аз дигар мамолики олам эҳдошуда ба маърази тамошо гузошта шуданд. дар осорхонаи миллии тоҷикистон толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мекунад ки дар экспозитсияи ин толор тӯҳфаҳои гуногуне ки аз ҷониби сарони кишварҳои гуногун, аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷониби шаҳрвандони тоҷикистон ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфа шудаанд. Ин тӯҳфаҳо аз ҷониби пешвои муаззами миллии тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба осорхонаи миллии тоҷикистон беш аз 2000 ёдгориҳои таърихию фарҳангиро эҳдо намуданд ки бо истифода аз ин ёдгориҳо ки бисёрам арзиши муҳими таърихӣ доранд, бо истифода аз ин ёдгориҳо мо дар осорхонаи миллии тоҷикистон толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистонро ташкил намудаем ки дар ин толор намунаҳои он ба намоиш гузошта шудааст. хоса он тӯҳфаҳои нодири аҳди кушониён, яъне тоҷи зарин, нимкоса, қисмҳои камарбанди шоҳӣ ки аз тилло сохта шуданд ва мансуб ба замони кушониён, замони асри ва давраи асри яки пеш аз мелод ва яки мелодӣ мебошанд. Ин бузургтарин ганҷинае аст ки баъд аз ганҷинаи хазинаи Умдарё аз Тоҷикистон ба даст омаданд ва ин ганҷина дар толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври осорхонавӣ пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст ки бо дидани ин осори таърихӣ, ин осори бисёрам муҳими ҳунарӣ тамошобинони дохилу хориҷӣ албатта ғизои маънавӣ мегиранд. воқеан ҳам осорхона оинаи пурҷилоест ки ҳаёт ва таърихи халқ, пирӯзиҳо ва нокомиҳои он, дастовардҳои илму фарҳанг ва сарнавишти фарзандони ноумдору ифтихорманди миллатро инъикос мекунад. ҳар инсони соҳибфарҳанг таърихи халқу сарзаминашро бояд амқу муфассал донанд. онҳое ки таърихи халқи худро намедонанд аз лаззати ҳисси ифтихори миллӣ маҳрум мешаванд ва зуд асири фарҳангҳои дигар мегарданд. хушбахтона имрӯз таърихи бостонии мо дар нигоҳи аҳли хиради ҷаҳон чун хуршеди тобон таҷаллӣ медиҳад. ба феҳристи мероси фарҳангии ЮНЕСКО шомил гардидани ёдгории камназири Саразм бо таърихи 6000-солааш далели равшании ин матлаб аст ва гуфта метавон ки маҷрои пурталотуми таърих тавассути таъсиси осорхонаҳо ва ба маърази тамошои тамоми қишри ҷомеа гузоштани он ҳамеша гузаштаро бо имрӯз ва имрӯзро бо оянда мепайвандад. ҳалқаи васли наслҳо, асрҳо, халқҳо ва давлатҳоро мустаҳкам менамояд ва роҳро ба сӯи оянда равшан месозад.